برادران عزیز در خانه یک خاله دیگر آوردیم، مادر دیگر چیزها موندیم. خاله به شما سخنهای گفتنی داره. رحمت برای هر یک شما. خاله یگان چی بچه جان رحمتی کلان همی وقت پینی و ما فهمیدین همه خانه شیدگی قریب 19 خانه به شیدگی 1000 بار رحمت بچه جان. کسب و کاراتون بر رحمت. همه بچه‌ای که ما به دعا کردیم و یاردن دادگی کارکاشون برای من کسب و کارکاشون برکت ایلوی و یابن بچم نقد خوبیتون به 1000 از خدا گرده ایمون. ассалому алайкум бародарони азиз, шумо дар канали таҷик ютубер қарор доред. бо шумо ман Саид ҳастам. ҳо бародарони азиз, муйсарро пас кардем аз сабабе ки муйсар пас мекардаги ҷойҳо сартарошхонаҳо маҳкам ҳастанд. мо ҳам хостем дар ин моҳи шарифи рамазон, дар ин моҳи бузург муйсарро пас кунему. ба ҳамин хулоса омадем. бародарони азиз, мегзарем ба мавзӯи асосии имрӯзаамон. ман як 2 рӯз пеш бо ФАРИК канали гап надорм ҳамсӯҳбат шидем ва мехостам ки ба ҳамин канали худ ягон реклама гирам. бо ӯ бародармон ҳамсӯҳбат шидем. ваям ҳамин якчанд рӯз пеш дар каналаш гуфтесай ки байни ҳамин блогерҳо сум ҷамъ кунем ва ба оилаҳое ки масалан дар хуроквора ниёз доранд ёрдам кунем. бо ФАРИК ҳамсӯҳбат шудем ва пули рекламаро ФАРИК гуфт ки ма ба хайр метиҳам. ҳамин суме ки шумо ба ман метиҳин реклама, ма ба хайр ҳамин сумои шуморо ба ҳамин фонде ки сум ҷамъ мешавад ба ҳамун куш мекунам. ва ман ба як хулосае омадам. агар ин хел бошад, бародари азиз гуфтум, ма барои мардумон масалан ният буд, план буд ки чӣ хел масалан ёрдам кунем. гуфтум ки 50,000 рубл шахсан ман аз номи худум барои мардумон хайр мекунам. ва ин бародармон гапи моро рад накарданд, қабул карданд. мо бо якҷоягӣ ҳамин бародармон ФАРИК шахсоне ки дар шаҳри Москва буданд, ба онҳо мо рафтем. аз мандарин ҳозир дар давоми навор ҳамашро ба шумо нишон медиҳем. харид кардем ба 20,000 рубл ва ба оилаҳое ки масалан шахсоне ки дар ҳамҷа номерҳошон мондагӣ буданд бурдем. ба 28 нафар рӯйхат буд. ба 22 нафарашон рӯзи 28-ум успед кардем. рости гап дар ин вақти рӯзагӣ гаштан қинд аст бародарони азиз. ташна мешӣ ё ки дилат беҳазур мешава. ҳаво 1-2 рӯз гарм шуд дар шаҳри Москва. кати мошин гаштан хело душвор аст. бурдем, расондем бародарони азиз ба 22 нафар хуроквори ва дина рӯзи 28 апрел дар ду оилае ки дар он ҷо гудак модаромон бо фарзандҳояшон буданд, онҳо ба ин ғизои хурокворӣ ниёз доштанд. бурдем, расондем ва хеле раҳматҳо барои муҳоҷироне ки масалан ҳаракат мекунанд ёрдамкунии халқона дуоҳо доданд. бародарони азиз, гапро бисёр намекунем ва ҳозир ҳамун барои кадом оила чӣ ёрдам мекардем бо хости ва ё касе ки гуфтанд ки рӯяшро камера кун, камера кардем ва касе ки нахостанд рӯяшро камера кардагӣ нестем. бародарони азиз, ассалому алайкум. ва касе ки дар моҳи шарифи рамазон хайр карда, худо хайрашро қабул кунад. раҳмат калон ки барои дастгиритон хай нами мо дар нами наздики метро Лубино Краснодонский 27 ино бардаро вардан хайра. худо хайртон қабул кунад. раҳмат калон ки дар ҳамин моҳи шарифи рамазон ёрдам мекунед. барои ҳукуматамон ҳазор раҳмат бародар. ина бародаро дар шаҳри Люберци 7 нафар бародармон дар чени қадри имкон овардем, расондем. чӣ гуфтани дори ака? гирифтен ҳам чизора? ай тараф ФАРИК масалан номротон ҳамҷа гирифтем, овардем масалан. ямон чӣ гуфтани дорем? ҳамшаҳро обод шаванд, ҳамаша раҳмати калон. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. ба канали ман обуна шавед бародарони азиз.